ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия, махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, шумо тайёранд ки аз онтиҷаи гап зан, яъне ки Насим Бизнес, якумин хонаи фурӯшиамро сар мекунем. аз видеои имрӯза қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратегинский. 3 сотиқ замина ва 3 дархона, хонаҳо 5 бассейн. дар даруни хона дӯстони азиз баня ва кухни дарунӣ дорад. оби свет ҳам мисол дорад. об аз замин, аз таи замин мисол мекашанд мегиранд. свети 24 соата ҳастад. дар наздикии хона масҷид ва магазинам ҳастад. нархи хонара дӯстони азиз 170 000 сомон мега. марҳамат ки номерҳои ватсапаш мондаги занг бизанед. маълумоти пуру аниқтари хонаро аз худи сиёбашон метавонед пурсида шавед. ва дӯстони азиз, аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Чашмасоруш меган ва 5 дархонаи 9 сотиқ замин. баня, оғилхона, ошхона, дегнохона, анҷомхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. оби свети 24 соата ҳастад. масҷид дар бари хона ҳастад. дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Ёвон мисол хонахар бошед, марҳамат кунед, хонаро бо диққат тамошо кунед. хулоса пагода мисол хуб дорад. соҳиби хона ҳам қайд кардия. 5 дархона, 9 сотиқ замин. нархи хонара 229 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, боз камтари дигарам савдо дорад. телефонро барои тамос 884 39 41 41. бо диққат тамошо кунед. дӯстони азиз, калидор ҳам дорад. марҳамат кунед, занг бизанед. маълумоти пуру аниқтари хонаро аз худи сиёбашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хушхабар ба кадомеро ки студентский билет дар кортон бошад, ба шумо Акай Далер кӯмак мерасонад. марҳамат кунед, студентский билет ба касоне ки мисол ҳуҷҷатҳояша проблема дорад, мисол патент надорад ё ин ки частни кор кардиса бошад, ҳамира тоғрӣ мекунед, дигар патент дар кор намешавад. ҳуҷҷатҳои мо дар тамоми шаҳрҳои Россия ба кор меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем. дар кори худ ҷавобгӯ ҳам ҳастем. нархи договор 17 000 рубл яксолааш. шумо метавонед тариқи ватсап документҳои худро равон кунед. аз шумо чӣ дар кор аст? паспорт, миграсиони карт ва як сурати живои худро аз миён боло равон мекунед. вақте ки дӯстони азиз тайёр шид, мо тариқи почта равон мекунем. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед, Акай Далерро муроҷиат кунед, дар ватсапашон нависед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписатсия кунед. мегузарем ба сеюм хонаи фурӯшии мо дар видеои имрӯза. хонаи фурӯшии асli қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Лучобуш меган. 3 дархона ва 4 сотиқ замин. хулоса бениҳоят дӯстони азиз, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. нархи хонара 480 мега. боз камтари дигарам савдо дорад. дар наздикии хона хулоса дӯстони азиз магазин ҳам ҳастад. 4 тарафи хона маҳкам. марҳамат кунед, бо диққат хонаро тамошо кунед. кадоме ки аз шаҳри Душанбе, яъне ки аз ҳамин тарафҳо хонахар бошед, марҳамат кунед, телефонро барои тамос 917 54 80 88.
занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед ва аз номи канали мо ҳатман салом расонед. ва дӯстони азиз, чорумин эълонамон хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, деҳаи Варашил мегӯянд. 4 дар хона ва 10 сотиқ замин. Нархи хонара 220 000 сомон мегӯяд. Бо савдои хуб ҳам мешавад. марҳамат кунед хонара дӯстони азиз бо диққат тамошо кунед. Касоне ки аз ноҳияи ҳамадонӣ аз тарафҳои мисол деҳаи Варашил хона хар бошед, марҳамат кунед хонаи арзон нархи 220 бо савдо мешавад. 4 тарафи хона бо симло маҳкам кардагиай, нашоди обу светиш ва нашоди гирд атрофи ҳеҷ шифтагӣ нестай. телефона бароятон аст 987 85 85 51. занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунем подписия кунед, чунки дар ин канали арзонтаҷа иншоалло ки мо ҳаракат мекунем ҳама рӯза хонаи арзон пешкашро мегирем. подписия кунед. хеле ки хона мехоҳед ҳатман дар комментар бинависед. мо ҳамо хонатон иншоалло ки кофта ёфта пешкашро мегардем. раҳмати калом барои дастгиритон. мегузарем ба панҷумин хонаи фурӯшии мо дар видеои имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратагинский 3. як хонагар дӯстони азиз 3 сотиқ замина. нархи хонара 190 000 сомон мегӯяд. марҳамат кунед хонара бо диққат тамошо кунед. номерои дастиш мондаги 918 90 91 17 дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратагинский 3. хулоса барои зиндагӣ кардан дӯстони азиз тайёра. як хонагар 3 сотиқ замин. марҳамат кунед бо диққат тамошо кунед хонара. занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртавуз, яъне ки ҷамоати Шарора. 3 дар хонаҳай ва 2 сотиқ замин. нархи хонара 102 000 сомон мегӯяд. 4 тарафи хона бо симло маҳкам кардагиай ва дарвоза ҳоло часпондагӣ нестай. дар наздикии хона масҷид, магазинам ва бунгоҳи тиббиям ҳастаи дӯстони азиз. марҳамат кунед хонара бо диққат тамошо кунед. телефона бароятон аст 905 55 06 18. занг бизанед, маълумоти пурра аниқтарашонро аз худи соҳибашон метавонед дастрас намоед. дар паноҳи аллоҳ бошед дӯстони азиз. дар дастгири шумо пештаримост. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.